салом дӯстони азиз, ҳаводорони Тоҷфар. Ба мо суол доданд ки падару модарамона чӣ хел ба Амрико даъват кунем. Барои даъват кардани падару модаро ду роҳ ҳаст. Якум ин ки агар шумо шаҳрванд ҳастед ва ё ин ки грин карта доред, метавонед бо пур кардани формаи А130 барои дархости грин карта ба онҳо муроҷиат кунед. Албатта тасдиқи аризаи шумо якчанд вақтро мегирад. аммо агар шумо танҳо ҳамчун сайёҳ онҳоро даъват мекунед барои танҳо хабар гирифта ва гашта рафтан, барои онҳо виза лозим аст. акнун чӣ бояд кард? Шумо формаи TS 160-ро пур мекунед ва инро дар сомонаи сафорати Амрико дар Тоҷикистон бояд анҷом диҳед ва вақте ки дархостатона мефиристед ва тасдиқ мекунед, барои шумо тасдиқнома меояд. ҳамон тасдиқномаро падару модаратон мегиранд ва бо паспорташон дар рӯзи муайяншуда, яъне ки рӯзе ки шумо аппоинтмент барои интервю мекунед, мераванд. ҳатман фаромӯш накунед ки вақте ки шумо ариза пур мекунед, баъд аз он бо ҳамон рақами мушаххасе ки ба шумо медиҳанд, барои падару модаратон бояд ба таври онлайн барои мусоҳиба ҷой гиред. хуб, ҳангоми мусоҳиба агар шумо ба таври электронӣ сурати онҳоро ворид накарда бошед, бояд ҳамроҳи худ сурат бигиранд ва варақа аз бонк талаб карда мешавад. агар гӯед ки сафарашона худашон пардохт мекунанд, агар шумо пардохт кунед, пас бояд як тасдиқномае бошад ки шумо имкони пардохти хароҷоти падару модаратона доред. баъдан даъватнома талаб карда мешавад. даъватномаро метавонед тавассути ҳуқуқшиносо тайёр кунед, тавассути нотариус тайёр кунед, ё ин ки худатон нависед ва дар оддитарин ҳамон нотариусҳо бо пардохти $3 ё $4 она тасдиқ кунед. аммо додани виза аз консул иборат аст. яъне ки консул ҳатто агар виза доданӣ бошад, агар вай ба ҳамон варақаҳои банкию ва даъватномаҳои шумо нигоҳ намекунад ва ҳамчунин аз тақдиру насиба, агар насибаашон дар иҷо кашида шуда бошад, ҳатман меояд. ман бисёр дӯстое медонам ки падару модаронашон соли гузашта ба ин ҷо омаданд ва ман ба онҳо тавсия дода будам ки то ҳамон ариза насупоред, гуфта наметавонед ки ба падару модари шумо виза медиҳанд ё на. барои ҳамин тавсия медиҳам ки аз ҳамон баҳри $160 ё $180 гузаред, ба падару модаратон шанс диҳед ки ариза диҳанд ва баъд мебинед ки оё виза мегиранд ё на, ё гирифтанд ё на. хуб, даъват кардани падару модар ин шанси бисёр хуб аст. ман мехоҳам ки ҳар як падару модари тоҷик имкон дошта бошад ки биёяд дар ин ҷо истироҳат кунад, фарзандонашонро аз наздик бубинанд. ман ҳам соли гузашта имконияти даъвати модарамро доштам ва мо бисёр бо ҳам лаҳзаҳои хубро гузарондем. ман дуо мекунам ки ҳар як фарзанд ба дидори падару модараш расад ва ҳар падару модар ба дидори фарзандони худ бирасад. муваффақ бошед.